дуруду паёми моро бипазиред тамошобинони иззатманд. барномаи криминалии милитсияҳоми ҷомеа ки бозгӯ аз вазъи ҷиноятӣ як ҳафтаи охири кишвар аст тавассути муассисаи давлатии телевизионии Сафина пешкаши шумо мегардад. дар студия бо шумо ҳастам Омина Табарова. ҳафтаи қабл дар ноҳияи Рудакӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷасади духтарчаи 8 сола ки бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шуда буд пайдо гардид. ҳолати мазкур нигаронии аҳли ҷомеа ва истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоии интернетиро ба вуҷуд овард. бо доир намудани чорабинҳои оперативӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани ин ҷинояти даҳшатбор ҳамсояи марҳум боздошт гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон Эҳсон Абдуллозода. Санаи 4 июли соли 2021 волидони Иноятова Руфайда Валиевна соли таваллудаш 2013 истиқоматкунандагони ҷамоати шаҳраки Навободи ноҳияи Рудакӣ ба мақомоти милитсия оиди бедарах ғайб задани фарзанди ноболиғи худ бо ариза муроҷиат намуданд. ном бурда ҳамчун нафари беному нишон гум шуда дар кофтуков қарор дошт. дар натиҷаи доир намудани чорабиниҳои ҷустуҷӯӣ ва пурсишҳои оперативӣ кормандони милитсия ҷасади сар аз тан ҷудои ноболиғро дар дохили ҳоҷатхонаи манзили истиқоматии ҳамсояи онҳо пайдо намуданд. маълум гардид ки ноболиғ беном нишон ғайб назадааст, балки бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида шудааст. ҳамчун гумонбар дар содир кардани ҷинояти махсусан вазнин аз ҷониби кормандони шӯъбаи кушодани ҷиноятҳои махсусан муҳими раёсати кофтукови ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рудакӣ Шаҳрванд Гадоев Раҳматулло Исроилович соли таваллудаш 1990 сокини ноҳияи Рудакӣ ҷамоати деҳоти Навобод кӯчаи Рудакӣ бинои 52 ҳуҷраи 11 ки дар ҳамсоягии ҷарбидагон зиндагӣ мекард муайян ва дастгир карда шуд. тибқи нишондоди дастгиршуда ноболиғ ҳамсоли духтари ӯ будааст ва пайваста дар манзили истиқоматии онҳо ҳамсолон бо ҳам бозӣ мекарданд. он рӯз низ бо ҳамин мақсад ноболиғи марҳум ба хонаи ҳамсоя омада буд, вале Гадоев Раҳматулло ки дар ҳолати мастӣ қарор доштааст аз набудани дигар аъзоёни оила истифода намуда бо истифодаи зӯроварӣ бо роҳи буғӣ кардан ба номуси духтари ноболиғ дастдарозӣ карда сипас бо корди хоҷагидорӣ ноболиғро ба ҳалокат расонидааст. пас аз содир кардани ин ҷинояти мудҳишу нанговар Гадоев Раҳматулло барои аз байн бурдани изи ҷиноят ҷасади ноболиғро ба дохили ҳоҷатхонаи назди манзили истиқоматиашон партофта бо хок ва рег болои ҷасадро пӯшонидааст ва хунҳои рехтаи ноболиғро ба об шуста пок кардааст. ҳолатҳои мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки гумонбаршуда гарчанде машруботи спиртӣ истеъмол карда бошад ҳам, вале рафтору кирдори худро дарк карда метавонист аз тарафи дигар дар ҳолати мастӣ содир кардани ҷиноят ҷавобгарии ҷиноятиро вазнинтар менамояд. ин ҳамон манзили истиқоматиест ки ноболиғи 8 сола ба умеди бозӣ бо ҳамсолони худ ворид гардиду қурбонии кирдорҳои бадахлоқона ва ноҷавонмардонаи соҳибхона гашт. маҳз ҳамин дару девор шоҳиди бевоситаи фарёд ва нолаву шеванҳои ноболиғ буданд. бадахлоқи ҳайвонсиришт барои қонеъ намудани нафси шаҳвонии хеш ноболиғро таҷовуз ва сипас бо истифода аз корд ба ҳалокат расонид. коркартҳои оперативии милитсия натиҷа дод. ҷинояти мазкур дар гармогармӣ ошкор ва содиркунандаи он дарҳол дастгир карда шуд. ҳодисаи мазкур боиси нигаронии аҳли ҷомеа бахусус истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ гардид. ҳар кадоме аз мақомот талаб менамоянд ки ба содиркунандаи ҷинояти гӯшношинид ҷазои сангин пешниҳод карда шавад. вобаста ба ҷинояти мазкур нисбати Гадоев Раҳматулло дар асоси моддаҳои 104 ва 138 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида ном бурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тафтишоти пешакии ҷинояти мазкур аз ҷониби мақомоти прокуратура ба роҳ монда шудааст. сокини шаҳри Бохтар дар манзили истиқоматии рафиқи худ дар меҳмонӣ қарор дошт. даст ба ҷинояти дуздӣ зад. боздоштшуда $25,000 ва $3,000 рубли русиро тасарруф кардаву ҷои ҳодисаро тарк кардааст. гузориши навбатӣ аз шаҳри Бохтар оиди ин ҷинояти дуздӣ омода гардидааст. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар Асимов Руслан соли таваллудаш 1978
ساکن شهر کانیابادام با عریضه مراجعت نمود که شب 3 ایولی سال روان از منزل اجاره‌ایش واقع در شهر باختر کوچه لاگنا شخصان نامعلوم با طریق پنهانی وارد منزل اجاره‌ای گشته از داخل جزدانش مبلغ $25,000 ایالات متحده آمریکا و 3,000 روبل روسی را تصرف نموده از جای حادثه غیب زدند. در نتیجه گذراندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی به کارمندان میلیسیا میسر گشت که شخصیت گمانبر این حالت دزدی را آشکار نموده به کردارهای غیرقانونی او خاتمه گذارند. در رفت تفتیشات معین کرده شد که شهروند اسیمف رسلان به نزد رفیقش میرعلیف کریم جان سال تولدش 1975 ساکن شهری مذکور به مهمانی آمده در خانه اجاره گرفته‌اش وا میخورند. میرعلیف کریم جان از نبودن جبر دیده در منزل استقامتیش استفاده نموده شبانه طریق پنهانی وارد منزل میگردد و از جزدانی اسیمف مبلغ‌های پولی در بالا ذکر شده را تصرف نموده از جای حادثه غیب میزند. خوشبختانه در ظرف 2 شبانه روز از جانب کارمندان شعبچه کافتکاوی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر این نفری گمانبر دزدی دستگیر شده عاید دزدی مبلغ‌ها پوره اقرار گشته است و با کردارهای خستانه خود به جبر دیده ضرری جدی رسانیده است. شیشته مهمون دوستی کردم ما گفت که ما در گفت دارم سمکه ما دکومنت‌های قیمتان که سریوز این دکومنتان بعد که نگاه که ما رفت دامگیری ما ایستادم فکر کردم چی گفتم دکومنت نگاه کردم که در دونش $25,000 بعد وقتی که رفت ما $25,000 $3,000 روبل دیگه شد گرفتم و رفتم. با نظر داشتیم که در کردارهای میرعلیف کریم جان بر علامت‌های ترکیب جنایت جای دارند نسبتش در شعبچه تفتیشاتی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر باختر پرونده جنایتی با ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. ساکن شهر ترسونزاده غایبوف ایلهام که در حدود شهر ترسونزاده دست به جنایت دزدی زده و به صاحبکاران ضرر اقتصادی رسانیده است از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر مذکور بازداشت گردید. بازداشت شده با راه پنهانی وارد مغازه‌های صاحبکاران گردیده مبلغ‌های کلان را تصرف کرده است. این چپ دست نزدیک به 30 حالت دزدی را صادر کرده و مبلغ‌های با راه جنایت به دست آورده‌اش را به عیش و عشرت صرف کرده است. در عموم چند مرتبه دزدی کردی؟ 20 حالت زیاده تا 30. تا 30 حالت دزدی کردی. همه پولا را در کجا مصرف می‌کردید شما؟ اسکا کلوب، بار، حساب، واخوری، خوجان. هر جا می‌گشتید. مورد به ذکر است که گمانبر شده پیش‌سود شده بوده در این راه تجربه کلان دارد. کارمندان میلیسیا شهر مذکور توانستند با بردن کارهای فوری جستجویی به کردارهای این جنایت پیشه خاتمه بخشند. عین حال عاید این واقعه طبق طلبات ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده کارهای تفتیشاتی دوام دارد. طبق اطلاع متخصصان بازرسی دولتی автомобили اکثر صدمه‌های ناخوش نقلیاتی بر اثر رعایت نکردن علامت‌های در راه بوده سبقت نادرست و به سراسیمگی راه دادن به وقوع می‌پیوندد. همکارمون اکبر شریفی عاید 2 صدمه نقلیاتی مرگاور که یکی در حدود شهر خوجند و دیگری در حدود ناحیه باباجان غفوروف به قید گرفته شده است گزارش آماده کرده است. به انتظامی هنگامی دوره وسایل نقلیات و رعایت نکردن قاعده‌های حرکت در راه میتواند حالت واقعی صدمه‌ناکی را به وجود آورد که عاقبت نفر جراحت جسمانی برداشته مجروح یا از حیات محروم میشود. تجربه حیاتی نشان میدهد که اکثرا شتابکاری اشتراکچیان حرکت در راه سببگار رخ دادن حادثه‌های راه نقلیاتی میگردد. مثلا سنه 3 ایول تقریبا ساعت 22 راننده وسایل نقلیاتی تمغه کماز میرزاєв طاهرخوجا اکبر خوجایویچ سال تولدش 1984 استقامت کننده جماعت دهاتی پالدورکی نوحیه ماسچو هنگام حرکت در کیلومتری 337 شاهراه دوشنبه خوجند چناق در حدود نوحیه باباجان غفوروف به خطری حرکت در راه را تامین کرده نتوانسته به سمت مقابل راه برآمده به اتومبیل تمغه تویوتا کمری تحت اداره راننده عابدوف محمد عابد عزیز احمدویچ سال تولدش 1994 استقامت کننده ده عزیزآباد نوحیه ماسچو برخورده است. پس از رخ دادن حادثه در همین وقت و ساعت از سمت گردش آرام شاهراه مذکور به سمت نوحیه ماسچو راننده
ронандаи автомошини боркаши тамғаи Синотрак таҳти идораи шаҳрванди ҷумҳурии Узбекистон Ҷуманов Шаҳзод Хайрулло уғлӣ соли таваллудаш 1988 ҳаракат карда истода аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста бо қисми пешаш ба бордони қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи камаз бархӯрдааст ки вазъи садаманокӣ боз ҳам шадидтар мешавад. Дар натиҷаи бархӯрди нақлиётҳои мазкур ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry Маҳмад Обид Обидов аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Синотрак ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии ноҳияи Мастчо бистарӣ гардидааст. Боз ҳамин гуна як ноӯҳдабароии ронандаро ки муҷиби марги инсон гардид, бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифт. Санаи 8 июл тахминан соати 11 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Ҷумаева Зебунисо Амирбековна соли таваллудаш 1997 иstiqomatkунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста дар рӯ ба рӯи мағозаи Анис пиёдагард зани 60-сола сокини маҳаллаи 18-уми шаҳри Хуҷандро пахш намудааст, ки бо бардошти ҷароҳатҳои ҷисмонӣ худи ҳамон рӯз пиёдагард дар беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат мерасад. Бо манзури садамаҳои мазкур бозрасии давлатии автомобилӣ ба кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ эҳтиёткориро тавсия дода таъкид менамояд, ки суръати ҳаракатро ҳеҷ гоҳ аз меъёри муқаррар карда шуда зиёд накунанд ва ҳатман қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд, зеро чунин муносибат гарави саломатӣ ва бехатарии ҳар як шаҳрванд аст. кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади таъмини ҳифзи муҳити зист ва амнияти экологӣ ҳамзамон баланд бардоштани фарҳанг ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар ин самт пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ ва реду санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. ҳифзи муҳити зист дар тамоми давру замон муҳимтарин вазифаи инсоният ба ҳисоб рафта, ҳар як фардро мебояд ки дар баробари масъулини соҳа дар муҳофизати табиат ва фазои экологӣ саҳми арзандаи худро гузорад, зеро саломатии ҷомеа ба фазои экологӣ робитаи ногусастанӣ дорад. бо ин мақсад кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ пайваста корҳои профилактикӣ ва реду санҷишҳои мақсаднок доир менамоянд. кормандони ин ниҳод рӯзҳои 10 ва 11 июли соли ҷорӣ амалиёти ҳавои тоза ва тозагии шаҳри Душанбе доир намуданд, ки дар ин чорабини 190 протоколи ҳуқуқвайронкунӣ тартиб дода бо 450 ронандагони воситаҳои нақлиёте ки автомошинаи онҳо ифлос буданд, корҳои фаҳмондадиҳӣ доир намуданд. ҳамзамон чунин чорабини мақсаднок дар тамоми қаламрави кишвар аз ҷониби кормандони ниҳоди мазкур бо мақсади тоза нигоҳ доштани ҳифзи муҳити зист гузаронида шуда истодааст. илова бар ин кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ дар рафти ин чорабинӣ вобаста ба паҳн накардани ҳар гуна касалиҳои сироятӣ бо ронандагон, хусусан ронандагони воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ки ба кашонидани мусофир машғуланд, корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор намуда беш аз 400 адад ниқобҳои худмуҳофизатӣ ба онҳо тақсим карданд. барои роҳ надодан ба чунин камбудиҳо минбаъд чунин чорабиниҳои мақсаднок ва корҳои пешгирикунанда аз ҷониби кормандони раёсати мазкур роҳандозӣ карда мешавад. тоза нигоҳ доштани ҳавои муҳит вазифаи муҳими ҳар як фард аст, зеро ҳавои тоза ба саломатӣ манфиат дошта яке аз омилҳои асосии дарозумрӣ эътироф шудааст. бо мақсади ҳифзи ҳавои муҳити зист аз тарафи раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурӣ мунтазам чорабиниҳои муштарак гузаронида мешавад. амалиёти ҳавои тоза аз ҳамин гуна чорабиниҳо барои баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон аст, ки ҳафтаи гузашта бо иштироки кормандони минтақавии ниҳодҳои мазкур дар қаламрави ҷумҳурӣ баргузор гардид. чунончи дар ҳудуди шоҳрои Хуҷанд Ғафуров реди муштараки ҳавои тоза бо иштироки кормандони шӯъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти Суғд ва масъулини раёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят доир карда шуда, гурӯҳи кории сафарбаргардида давоми 1 соат 48 воситаи нақлиётро тавассути таҷҳизоти газченкунӣ аз ташхис гузарониданд ва нисбати 8 ронандае ки воситаи нақлиёташон ба талаботи техникӣ ҷавобгӯ набуда дар таркиби дуди ихроҷшаванда моддаҳои ифлоскунанда аз меъёр зиёд аст, бо моддаи 230 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ протокол тартиб доданд. тавре масъулин иброз медоранд ҳар як ронандаи нақлиёт пеш аз он ки пушти чамбараки автомошина менишинад, бояд ба ихроҷи дуднокӣ ва тозагии нақлиёт аҳамият диҳад.
маҳз натиҷаи баргузории амалиёти ҳавои тоза ва ҳамин гуна чорабиниҳост ки беш аз пеш шумораи воситаи нақлиёте ки ба ҳаво аз меъёр зиёд дуд ё газҳои зарарнок ихроҷ мекунанд кам шуда истодааст. ронандаҳои воситаи нақлиётро зарур аст воситаи нақлиёти худро мунтазам аз ташхиси техникӣ гузаронида таъмир ва аз истифодаи сӯзишвориҳои пассифат худдорӣ намоянд то ба муҳити зист ва саломатии сокинон зарар нарасонанд. тибқи иттилои масъулини милитсияи экологӣ ва сайёҳии вилояти Суғд моҳе аз 1 то 2 маротиба дар қаламрави вилоят амалиёти ҳавои тоза гузаронида шуда нисбати ронандаҳое ки ба ҳолати техникии воситаи нақлиёти худ беэътиборӣ зоҳир мекунанд ва ҳавои муҳитро заҳролуд менамоянд чораҷӯӣ карда мешавад. зимни амалиёти навбатии ҳавои тоза ҳамчунин ду ҳолати оташ додани партови маишӣ дар ҳавои кушодро милитсия ба қайд гирифта 2 нафар ҳуқуқвайронкунанда сокинони ҷамоати деҳоти деҳмой ва ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расуловро ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намуданд. истироҳатгоҳҳои бейнуалшаҳрии пойтахт имсол дар чорбаст фаъолият менамоянд. ҳоло басти аввали истироҳат идома дорад ва зиёда аз 800 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Душанбе ба майдончаҳои солимгардонӣ ва истироҳату фароғат ҷалб шуданд. дар баробари талаботи дигар бояд дар ҳуҷраҳои хобии кӯдакон, ошхона ва тоқҳои ёрасони истироҳатгоҳҳо қоидаҳои зидди сӯхторӣ таъмин карда шавад. бо ин мақсад нозирони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе дар истироҳатгоҳи бейнуалшаҳрии Орзуи назди шӯъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ ва Шарораи назди шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ корҳои санҷишиву профилактикиро доир ба риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор гузаронида бо масъулину хонандагон вохӯриҳои судманд доир намуданд. зеро мутобиқ ба нишондоди қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе дар соли 2021 раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе вазифадор гардидааст ки таъмини қоидаҳои бехатариро роҳандозӣ намояд. ҳолати бехатарии сӯхтор дар утоқи хоби кӯдакон наврасон, истифодаи таҷҳизоти барқӣ дар ошхона ва ҳуҷраҳои ёрасон, интиқоли қувваи барқ дар доираи нишондоди техникӣ ва мавҷуд будани воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ аз санҷиш гузаронида шуд. маълум гардид ки дар муқоиса ба солҳои гузашта ҳолати бехатарии сӯхтор дар ин истироҳатгоҳҳо беҳтар гардидааст. дар ин баробар доир ба қоидаҳои бехатарии сӯхтор ва чӣ гуна амал намудан ҳангоми рух додани ҳодисаҳои эҳтимолии сӯхтор миёни нозирони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе ва кормандони истироҳатгоҳҳо саволу ҷавоб сурат гирифт. анҷом додани чунин чорабиниҳои назоратию фаҳмондадиҳӣ дар ҳудуди истироҳатгоҳҳои бейнуалшаҳрӣ барои пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор ва бехавфу хатар гузарондани давраи фароғату солимгардонии кӯдакону наврасони пойтахт мусоидати фаъол менамояд. дар баробари фаъолияти 4 истироҳатгоҳи бейнуалшаҳрӣ ҳамзамон дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр низ майдончаҳои солимгардонии назди мактабӣ ташкил гардидааст ки дар онҳо низ бояд талаботи зидди сӯхторӣ риоя карда шавад. аз ин рӯ масъулинро зарур аст ки дар ин самт тадбирҳои иловагиро роҳандозӣ намоянд ва пурра риояи қоидаҳои бехатарии сӯхторро таъмин созанд, зеро бо иновати гармӣ аз меъёр зиёд хавфи сар задани ҳодисаҳои ноқуши сӯхтор бештар гардидааст. дар баробари 4 истироҳатгоҳи бейнуалшаҳрӣ инчунин дар пойтахт 36 майдончаи солимгардонӣ ташкил шудааст. ҳоло басти аввали истироҳату фароғат дар ин майдончаҳо идома дорад. дар ҷараёни гузарондани тадбирҳои дигари соҳавӣ нозирони раёсат бо масъулин чорабиниҳои тарғиботию профилактикӣ гузаронданд. зимни чорабиниҳои пешгирикунӣ аз сӯхтор нозирони раёсат ҳолати бехатарии утоқҳои корӣ ва ошхонаву ҳуҷраҳои ёрасони онро аз санҷиш гузаронданд. расмкашӣ, шерхонӣ ва ташкили бозиҳои варзишӣ, шоҳмоту шашка аз ҷумлаи машғулиятҳои ҳамарӯзаи хонандагон дар ин майдончаҳои солимгардонӣ мебошад. барои иҷрои ин амал дар муассисаҳои дахлдор шароит фароҳам гардидааст. ин навбат кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе қоидаҳои бехатарии сӯхторро дар майдончаи солимгардонии назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 ноҳияи Шоҳмансур аз назар гузаронданд. аз рӯи нақшаи ташкили истироҳати тобистона ҳамзамон дар вақту соати муайян таълимгирандагон ба бозиҳои варзишӣ ҷалб мешаванд. дар маҷмӯъ раванди гузарондани давраи истироҳати тобистона дар майдончаҳои солимгардонии назди мактабӣ зери назорати масъулин ва сохторҳои марбута қарор дорад, то ки дар шароити зарурӣ хонандагон фароғат намоянд. кормандони дахлдори раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе низ талош доранд ки ҷиҳати таъмини қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ба масъулин тавсия диҳанд. бинандагони азиз, расми нафаронеро ки ҳоло дар навор мебинед бо сабабҳои номаълум бедара гаштаву дар ҷустуҷӯ қарор доранд.
агар нисбати тақдири онҳо ягон маълумоте дошта бошед ба рақамҳои дар навор буда занг занед. фаридун ҷалолов соли таваллудаш 2001 иқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ номбурда дорои бемории рӯҳӣ буда аз 8 июни соли ҷорӣ бедарак аст. абдуқодир эргашев соли таваллудаш 2010 иқоматкунандаи шаҳри турсунзода номбурда аз 20 июни соли ҷорӣ аз хона баромада ба самти номаълум рафтааст. максим абрамов соли таваллудаш 2002 сокини шаҳри душанбе номбурда аз 18 июни соли ҷорӣ аз хона баромада бедарак гаштааст. муҳаммад имир соли таваллудаш 2007 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ номурда аз 12 июли соли ҷорӣ аз хона баромада ба самти номаълум рафтааст. бинандагони гиромӣ акнун таваҷҷӯҳ намоед ба як эълон. рӯзи 19 июни соли ҷорӣ аз канали ҳисор воқеъ дар маҳаллаи ҳаёти нави шаҳри душанбе ҷасади марди шахсияташ номаълум тахминан 50-55 сола бе аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардидааст. аз тамошобинони барнома эҳтиромона хоҳиш менамоем ки нисбати шахсияти ин ҷасад ягон маълумоте дошта бошед ба рақамҳои дар навор буда занг занед. бинандагони гиромӣ, агар хоҳем озод бошем пас бояд дар доираи қонун амалу рафтори хешро ба роҳ монем. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. дар анҷоми барнома ба шумо хушрӯзӣ ва хонаводиро таманно дорем. хайр.